саволҳо бениҳоят саволҳои аҷоиб ҳастанд. Менависад доктор Умар хӯрдани эпимедиумной паста чӣ зарар дорад? То ҷое ки ман медонам таркиби эпимедиумной паста ҳамин дору ки доктор Умар чӣ хел аз худризоӣ ва тамошои порно ва эротика даст кашем. То 2 сантиметр дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки ёзиш диҳад ва дарозтар шавад мардумагӣ. Ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. Имрӯз мехостам ба 7 саволи шумо ки дар комментарияи наворҳои ман менависед ҷавоб гардонам. Саволҳо бениҳоят саволҳои аҷоиб ҳастанд. Наворро то охир тамошо кунед ва ба ёру дӯстони худ равон кунед. вале пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, дӯстони азиз, мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимеро расонам ки барои одамоне дахл доранд ки мехоҳанд ба назди мо биёянд, вале имконият надоранд, дар хориҷи кишвар ҳастанд масалан, вале мехоҳанд ба назди мо биёянд. Вақтҳои охир дар шаҳри Душанбе, он ҷое ки ман фаъолият мекунам, дар клиникаи Евромед, бениҳоят зиёд беморон аз хориҷа меоянд. Дар назар дорам мардуми худамонро. Онҳо барои саволҳои бениҳоят кӯчак ба назди ман меоянд. баъзе онҳо сӯзок дорад, баъзе онҳо намедонам хунхезашон проблема дорад, баъзе онҳо масалан тест тамом мекунанд, вале ин проблемаҳое ҳастанд ки ман метавонам масалан тариқи онлайн ба онҳо кӯмак расонам, вале онҳо пули калон сарф карда аз хориҷа ба назди мо омадаги ҳастанд. Дар шаҳри Душанбе 7 ё 8 нафар зиёдтар қабул кардам ҳафтаи гузашта. онҳо метавонистанд ки тариқи онлайн масалан бо ман ҳамсӯҳбат шаванд ва ман ба онҳо масалан машвара диҳам, дору нависам, ба онҳо тавбат гирам. ва онҳое ки мехоҳанд бо ман ҳамсӯҳбат шаванд тариқи онлайн ва консултатсия гиранд, клиникаи Евромед дар шаҳри Душанбе шароит муҳайё кардааст ки шумо метавонед бо ман алоқа бароед, номнавис кунед ва консултатсия гиред ва ман метавонам дар баъзе ҳолатҳо ба шумо кӯмак расонам. барои оне ки шумо номнавис кунед, ҳатман ба рақамҳои ватсапи клиника нависед, номнавис кунед, сабр кунед, интизор бошед ва ман бо шумо ба алоқа мебароям, ҳатман суҳбат мекунем. агар лозим бошад ба шумо яъне рецепт равон мекунам ва шумо метавонед ки дар ҳамон шаҳре ки ҳастед доруҳои худро дастрас кунед ва тавбат гиред. лозим намешавад ки шумо аз роҳи дур барои як саволи кӯчак, ман намедонам, барои ягон проблемаи кӯчак назди мо биёед. хуб дӯстони азиз, наворро шурӯъ мекунем, ҳатман то охир тамошо кунед. саволи якум менависад ки доктор Умар, барои чӣ барои алоқаи ҷинсӣ бо ҳамсари худам ҳавас надорам ва маҷбурӣ аст? ҳарчанд ӯ ягон камбудӣ надорад, вале бо дигар зан бошад завқи калон дорам. хуб дар ин ҳолат, дар бисёр ҳолатҳо зан гунаҳгор нест дӯстони азиз. Дар бисёр ҳолатҳо тестостерони хуни шумо гунаҳгор аст. яъне тестостерон муддати тӯлонӣ агар дар шумо кам шавад, яъне кам қарор гирад дар хуни шумо, сабаб мешавад ки нисбати оилаи худатон ҳавас ва ҳамон гӯем ки хоҳишот сустар мешаванд. ва бояд гуфт ки инро ислоҳ карда мешавад. шумо метавонед ки анализи тестостерон според, ин гормони ҷинсӣ аст ва дигар гормонҳои ҷинсиро низ метавонед ки тафтиш кунед. агар ки ягон камбудӣ бошад, агар метавонад доктор барои шумо баъзе доруҳоро нависад ва шумо тавбат гиред ва хуб шавед. барои чӣ бо дигар зан хубтар мешавад, ҳарчанд тестостерон кам аст? хуб дар ҳақиқат агар гирем, бо дигар зан, вақте дигар занро мебинед, шавқу рағбати шумо зиёдтар мешавад, барои он ки тестостерони шумо, яъне стимулятсия зиёдтар аст, барои ҳамин тестостерон якбора ва дигар гормонҳои ҷинсӣ якбора зиёдтар мешавад дар хун, барои ҳамин завқи шумо нисбати дигар занҳо хубтар мешавад. тафтиш кунед, табобат гиред, хуб мешавед. хуб мегузарем ба саволи дуюм. менависад ки доктор Умар, алоқаи ҷинсии ман якум маротиба 30 секунд мебошад, дуюм маротиба 2-3 минут меравад. мегӯянд ҳама одамон ҳамин хел ҳастанд. якум маротибаашон 20 секунд ҳаст. ҳамин хел аст. хуб албатта дӯстони азиз, ин хел нест. бояд гуфт ки бисёр одамон метавонанд худро контрол кунанд. яъне чӣ қадаре ки хоҳанд метавонанд ки алоқаи худро дароз кунанд. вале дар ҳолати шумо дӯстони азиз, бояд гуфт ки агар ки шумо аз аввал ҳамин проблемаро дошта бошед, ман дар чандин навор аллакай фаҳмодагӣ будам, ин дар шумо ирсӣ аст, яъне авлодӣ аст ва инро мешавад албатта дароз кард ва баъдан он ба шумо ман мефаҳмонам. вале ҳамин ҳолат, яъне тестамом кардани ирсӣ аз 20 то 30% дар баъзе ба қавле гӯем таҳқиқотот то 40% одамон ин проблемаро метавонанд ки дошта бошанд. вале бояд гуфт ки инро дар ҳолати шумо бояд табобат кунед ки шумо ё оилаатон аз ин ҳолат яъне розӣ набошед. баъзе оилаҳо метавонанд бо якдигар масалан зиндагӣ кунанд, ҳамин проблемаҳоро дошта бошанд, вале ҳамдигарро фаҳмӣ бошанд, якдигар розӣ бошанд, вале баъзеҳо масалан розӣ нестанд. барои ҳамин агар ин хел бошад, шумо метавонед баъзе доруҳо ҳастанд барои системаи асаб, онҳоро гиред, истеъмол кунед ва алоқаи ҷинсии шумо дароз мешавад ва бисёри онҳо безарар ҳастанд, бисёри ҳамин доруҳо, вале бояд доктор ба шумо нависад. ва бояд гуфт ки дар бисёр ҳолатҳо он доруҳое ҳастанд ки шумо бо рецепт метавонед, бо рецепти мо метавонед гиред. ва
барои дароз кардан шумо метавонед баъзе дороҳо истифода баред, вале агар ки масалан сабаб дар дигар чиз бошад, баъзе ҳолатҳо мешавад ки сабаб дар дигар чиз ҳаст ва агар ки муайян кунанд духтур метавонад ба шумо кӯмак расонад, вале ҳатман бо духтур машварат кунед, баъд тавбат гиред. Саволи сеюм менависад: доктор Умар, хӯрдани эпимияи димонаи паста чӣ зарар дорад? Чунки баъзе рафиқонам мехӯранд, ҳеҷ чиз намешаванд, вале вақте ман мехӯрам биниам маҳкам мешаваду дарди сар мешаваму ҳис мекунам ки давлени манро баланд мекунад. Хуб, аломатҳое ки шумо гуфтед, ино зарар нестанд, ино побочный эффект ҳастанд, яъне ҳамон баъзе дороҳо побочный эффект дорад, метавонад ки дарди сар диҳад ва то ҷое ки ман медонам таркиби эпимияи димонаи паста, ҳамин дору ҳама шумо ба фикрам дидагӣ ҳастед, таркибаш силденафил дорад. Силденафил ин дорое аст ки мо дар баъзе ҳолатҳо ба беморон менависем барои тавбати эректилная дисфунксия, яъне соз нахестани узви мардума, вале чӣ қадар хӯрдан, чӣ миқдор, инҳоро ҳамаро мо муайян мекунем духтурон ва бе машварати духтур барои шумо ман маслиҳат намедиҳам, масалан силденафилро ҳатто хӯрданро. Ва бояд гуфт ки дар 20% ҳолатҳо ба баъзе беморон ҳамин гуна гӯем побочный эффектҳо дида мешаванд, ҳамин гуна побочный эффектҳо мисли дарди сар, маҳкамшавии бинӣ, яъне сурх шудани чашм, рӯй ва дар баъзе ҳолатҳо пастшавии фишори хун, дар баъзе ҳолатҳо баландшавии фишори хун. Вале бояд гуфт ки ино албатта ки гузаранда ҳастанд, пас аз чанд вақт метавонад ки гузарад, вале агар ки шумо дар шумо зиёдтар шавад ҳамин чизо, ба шумо маслиҳат медиҳам ки нахӯред инро. Вале бояд гуфт ки албатта дар бораи ҳамин ман навор кардагӣ ҳастам ва фаҳмондагӣ ҳастам ки одамоне ки метавонанд истеъмол кунанд ки ҳамин проблемаҳоро доранд ва назди духтур рафтагӣ нестанд, бениҳоят шармгин ҳастанд. Ин хел беморон ман бисёр дидагӣ ҳастам, тӯли 7 сол 6 сол ҳамин проблемаҳоро доранд, вале шарм мекунанд назди духтур рафтанро. Якум ин ки маслиҳат медиҳам ки шарм накунед, ҳатман равед, проблемаро аниқ кунед ва тавбат гиред, бе ҳамин дору шумо соз шавед. Вале одамоне ки шарм мекунанд метавонанд истеъмол кунанд, вале масалан як миқдори бениҳоят хурд ва як муддат ва ҳатман баъдан назди духтур рафта тавбат гиред ва ҷонатонро аз ин халос кунед, ба хотире ки баъдан шумо метавонед ки солҳои дароз ҳамин дороро истеъмол карда гардед. Вале оное ки шумо гуфтед, оно зарар нестанд, оно побочный эффект ҳастанд. Бояд гуфт ки дар бораи ҳамин ман навор кардагӣ ҳастам, дар шабакаи ютуб аст, дар телеграм ҳам мегузорам, ҳатман ба телеграм канали ман дароед, тамошо кунед. Навори хуб аст ва маслиҳатҳои хуб додагӣ ҳастам. Саволи чорум менависад: доктор Умар, ман дар ғарибӣ ҳастам ва дар хунукӣ кор мекунам. Вақтҳои охир 1 моҳ мешавад ки пас аз хоб бедор шудан мардонагиам дигар сахт намешавад, яъне бедор намешавад. Сабаб дар чӣ бошад? Хуб, агар муддати тӯлонӣ ҳамин проблема дар шумо дида шуд, 1 ҳафта 2 ҳафта, яъне дар ҳолати шумо то 1 моҳ, дар шумо нишонаҳои эректилная дисфунксия дида мешавад ва дар ин ҳолат ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. Ин бениҳоят муҳим аст ва саршавии эректилная дисфунксия аст. Шумо метавонед тезтар ташхис гузаред, табобат гиред, тез сиҳат мешавед. Вале дар баъзе ҳолатҳо аз ҳама ҳамин хел аст, дар баъзе ҳолатҳо масалан саҳар аз хоб бедор мешавед ва ҳамин чиз дида намешавад. Ин дар баъзе ҳолатҳо аз цикли хоби шумо вобастагӣ аст. Баъзе ҳолатҳо ин дида намешавад, ин нормал аст, яъне ҷои ташвиш нест, вале дар ҳолати шумо агар 1 ҳафта 2 ҳафта, яъне 1 моҳ дида шавад, шумо аломатҳои аввалини эректилная дисфунксияро доред, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. Хуб, мегузарем ба саволи панҷум. Менависад ки доктор Умар, чӣ хел аз худризоӣ ва тамошои порно ва эротика даст кашем? Хуб, оиди ин мавзӯъ ман як статья, як мақола навистам ва дар телеграм канали худ гузоштам. Телеграм канали манро дар зери ҳамин навор меёбед, дар комментария ва ссилкаашро ман дар описание мегузорам. Ҳатман дароед, обуна шавед, ҳамин мақоларо хонед ва шумо метавонед ки аз ҳамин халос ёбед, яъне дигар мастурбатсия накунед, яъне худризоӣ накунед ва аз тамошои порно ва эротика даст кашед. Мегузарем ба саволи шашум. Менависад ки доктор Умар, наворҳоятонро дидем, шумо ҷарроҳӣ барои ғафз кардани узви мардонагӣ мекардаед. То чанд сантиметр шумо онро ғафз мекунед, яъне ҳангоми ҷарроҳӣ кардан, ва оё ягон сантиметр дароз низ мешавад? Бояд гуфт ки бале, ин ҷарроҳиро мо мекунем, вале ҳар нафареро ки ман ҷарроҳӣ мекунам 10 бор
мегӯям, ки бародар, барои шумо ҳамин ҷарроҳӣ масалан лозим нест. ҳолати шумо хуб аст, вале бисёри онҳо яъне порно тамошо мекунанд, дар эротика порно дидаги ҳастанд, ки аз актёрҳо чӣ хел аст ва аз худашон мебинанд ин хел нест, комплекс пайдо мекунанд ва фикр мекунанд, ки бояд аз онҳо ҳам ҳамин хел бошад. Ман бисёр мегӯям, ки бародар, барои шумо ҳамин ҷарроҳӣ лозим нест, биё накунед. Бисёри онҳо мегӯянд, ки не, баъзе онҳо психологически гӯем ба қавле равонӣ, проблемаи равонӣ доранд. баъзе онҳоро мо равон мекунем ба равонпизишк, мегузаранд аз ташхиси онҳо ва мебинанд ва баъдан назди мо меоянд, мо ҷарроҳӣ мекунем. бояд гуфт, ки то 4 сантиметр дар 2 этап ҷарроҳӣ, яъне 2 бор ҷарроҳӣ мешавад. то 4 сантиметр ва то 5 сантиметр ғафсияш, яъне окружнист. ғафсияш метавонад, ки ғафс шавад. вале бояд гуфт, ки дар баъзе ҳолатҳо метавонад, ки ҳамон 5 сантиметри будагӣ камтар шавад, 3 сантиметр шавад пас аз якчанд сол. вале бояд гуфт, ки ҳамин ҷарроҳӣ, ки мо мекунем, то 2 сантиметр дар баъзе ҳолатҳо метавонад, ки ёзиш диҳад ва дарозтар шавад мардонагӣ. вале дар баъзе ҳолатҳо метавонад умуман дароз накунад. барои ҳамин пеш аз оне, ки ҳамин ҷарроҳиро мекунед, ғайр аз ман дар дигар давлатҳо ҳам мекунанд, хориҷӣ, ман намедонам дар Русия дигар давлатҳо мекунанд. ман бо бемороне, ки ҳамин корро кардаги ҳастанд, пеши ман омадаги ҳастанд ва ман суҳбат кардаги ҳастам. онҳо ҳамин хеле яъне интизорӣ доштанд, ки дароз мешавад, вале дароз нашуд. вале дар бисёр ҳолатҳо албатта ғафс кардан проблемаи калон нест. вале пеш аз оне, ки ҳамин ҷарроҳиро мекунед, ман ба шумо машварат медиҳам, ки аввал хуб фикр кунед ва баъдан кунед. ягон проблема надорад, вале лозимотро ман намебинам. яъне муҳим нест, лозим нест. агар ки ҳамон мувофиқи стандарт бошад, агар дуруст кор кунад, ҳамон кифоя аст. дӯстони азиз, саволи ҳафтум, охирон савол менависад, ки доктор Умар, шумо гуфтед, ки массажи простата аз қафо ҳангоми соз нахистани нӯзи мардона ва табобати простатит ба шумо кӯмак намекунад. вале ман кардам, ба ман кӯмак кард, мардонагиам соз шуд. шумо чӣ гуфта метавонед? хуб, ба шумо мехоҳам як секрети бениҳоят муҳимро расонам. шояд бисёр духтурон барои шумо намегӯям. бениҳоят зиёд бемориҳо метавонад пас аз якчанд ҳафта, якчанд рӯз, як марҳила метавонад худ аз худ сиҳат шавад. ва суст шудани мардонагӣ ҳам ба ҳаминам дохил мешавад. дар 20% ҳолатҳо бемор пас аз як марҳила метавонад пас аз як ҳафта, 2 ҳафта худ аз худ сиҳат шавад. ҳарчанд ягон корам накарда бошад, метавонад сиҳат шавад. ва албатта ман ба шумо маслиҳат намедиҳам, ки муддати тӯлонӣ интизор шавед, назди духтур наравед. равед, дӯстони азиз, вале мехоҳам ҳамон секретеро барои шумо расонам, ки дар баъзе ҳолатҳо худ аз худ сиҳат мешавад. барои чӣ? баъзе бемор ҳамин хел бемор ба назди ман омад ва шикоят дошт, ки доктор Умар, як ҳафта мешавад, ки мардонагиам дуруст сахта мешавад, вақти алоқаи ҷинсӣ суст мешавад. ва вақте мо анамнез ҷамъ кардем ва гӯем, ки ташхисҳо гузарондем, дидем, ки ягон проблема надорад. ва баъдан дурусттар пурсиш кардем ва аниқ кардем, ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ бемор аз сабабе, ки проблемаҳои зиёд дорад, фикраш дар ҳамон проблемаҳо меравад ва дигар ҳамон кори кардаашро намефаҳмад. яъне эҳсосот нест, гум шудагӣ аст. ва ба бемор албатта ҳодисаро мо фаҳмонда додем ва баъдан якчанд доруҳо навистем, якчанд витаминҳо навистам ва пас аз як моҳ гуфтам биё, вале проблемае ки дорӣ, онро албатта ки ҳал кун, ки фикрат дар он нашавад. пас аз як моҳ бемор баргашт ва бемор гуфт, ки ман 100% шудам. ва ҳарчанд ман витаминҳое ки нависта будам умуман барои ин масъала набуд. витаминҳои хурде буданд, ки ба қавле ягон кӯмакам намекарданд барои ин масъала. вале бемор сиҳат шуд. барои чӣ? барои ин ки ҳамон проблемае ки дошт, ҳамон проблемаи худро бартараф кард ва бемор ба қавле бо тарзи пешина баргашт. дар шумо ҳам ҳамин чизҳо рух медиҳад. дӯстони азиз, ягон проблема доред, ягон камбудӣ ҳаст, ба ҳамин ҳолат шуморо меорад, шумо масалан массаж намегирифтеданд, ман боварӣ дорам, ки ҳамон ҳолати шумо аз ин бармеояд, ки соз мешуд, сиҳат мешудед шумо. вале бояд гуфт, ки боварӣ ба духтур ҳам ҳаст. албатта баъзе беморон масалан назди духтур мераванд ва ба ҳамон духтур боварӣ калон дорад ва ягон проблема надорад ва мебинанд, ки проблема он қадар ҷиддӣ нест. як мисли ки ман навистам, ягон витамин нависад, меравад, пас аз якчанд ҳафта бемор сиҳат мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, агар ҳамин массаж лозим мешуд, албатта ман барои шумо маслиҳат медодам, вале дар давлатҳои пешрафта, он ҷое ки медисина, яъне тиб аз мо
чандин солҳо пеш рафтагӣ аст, онҳо намекунанд, барое ки диданд ки он ягон фоидае надорад, баръакс зарарҳо ҳам дорад. Дар баъзе ҳолатҳо агар дуруст карда натавонӣ масалан. Барои ҳамин ман ба шумо маслиҳат намедиҳам, дӯстони азиз, массаж гирифтанро. Ман чандин навораҳо кардагӣ ҳастам ва фаҳмондагӣ ҳастам ҳамин масъаларо. хуб, вале интихоб дар дасти шумо аст, дӯстони азиз. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. хуб, фикр мекунам ба 7 саволе ки зиёдтар ба мардум яъне тааллуқ дорад, мо бисёртар дар комментариҳо ҳамин мавзӯъро суол кардаги буданд, ман ҷавоб гардондам. агар суолҳои дигар дошта бошед, дар комментариҳо хуб нависед, мо мехонем ва насиб бошад навор карда ба шумо ҷавоб мегардонем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед, дӯстони азиз. хайр.